Assalomu alaykum hamvatanoni aziz. Kase ki ба Тоҷикистон пул равон кардага наметавонад ай Тоҷикистон гирифта мешавад ай Золотая Корона пла Возврат канед. чӣ хел кардан дар корай? Ман оз ба шумо мефаҳмонам. меравем Золотая Корона. ман чанд қа пеш карда будам чӣ хел возврат кардан дар корай. мақсад оз ба шумо мефаҳмонам. медарем Золотая Корона инами дидосен оформление Возврат. диден оформление возврат кардагиам. ана пеш аз оформид накарда бошем, мақсад возврат накарда бошем сума инамиҷада сета точкача меброяд бари телефон ай тарафи росташ ҳамуда меҷиқен оформлят мекунен возврат тамом сум меояди қапас ай ман омада буд сумам оформление возврат ҳамҷа нависта монда. баъд гирифтамуш обратно роӣ кардамуш. ман хато кардам, гирифтамуш бо каунтер пасаш роӣ кардам. лекин ҳатман чанд рӯз ба фикрам 3 рӯз ёки 4 рӯз интизор мешавем то ки сум биёяд. боқӣ дар амони аллоҳ. касе кардаги ай дар комментария нависад фикри худша мешавад ё намешавад. касе намедонад ҳама хел ҳатман даромада попробует кунад. барои чӣ ки ҳозир бисёр одамо роӣ кардаган аввису гирифта наметавонад. майли ҳамватанони азиз саломат бошед.